Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад, сурат ва маълумотша дар WhatsApp иморо кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. Дар имрӯза навор аст ВАЗ 2107 бо нархҳои арзон ва мошинои Daewoo Nexi ВАЗ 21099 ва газелои боркаш ва дигар намуд мошинои Мерседесҳо дӯстони азиз ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. Навора то охираш тамошо кунем. Маромад сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Daewoo Nexi аст ки светои сафед соли 2006 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, сайсели мушибадрон нахадвай. Балонш мегад навай, камбуди мегад надорад, салонш ҳам тоза, электропакет, обшим, мошича нахада, дастрошни сум дар кор мегад мефурӯшад бо нархи 10000 сомонӣ. Nexi арзон аст ки 95 сол 10000 сомонӣ нахаду. Хоб мошинча баъдро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа ва рақамошон аст мегафон кор мекунад. Ба кадоми шумо ки Daewoo Nexi лозим бошад, аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша мегирем. Фақат одамони харидори конкрет дӯстони азиз метавонанд занг зананд. Daewoo Nexi 10000 сомонӣ маромад тамос гирен. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира барои фурӯхтан бошад, дар мо рӯйкунем, мо фурӯшда мегузорем. Аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо подлисаш кунед. Дуюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, грузовой газел аст ки мошини боркаш соли 2006 1999 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотор 2310 мега соҳибшон, коробка механика, ҳолати мошин мега нахаду. мошин дӯстони азиз хеле ки дасти як одам да гаштесай, ҳолати балоно ҳолати корӣ дастай, салонш ҳам тозаҳай, обши мошинча мегад нахаду, хадавой дорад омада бинем. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, ноҳияи ҷинникул мешавад ва фурӯхтан мешавад бо нархи 30000 сомонӣ. одамони конкретна харидор дорад бо арзона мешавад. Вариантҳои алиши ҳам аст, ягон мерседесҳои сечка боша мегӯяд алиш мекунем, дигарша маслиҳат мекунем. Агар нархи ҳамин мошин бошад бо хуб, агар ки қиматтар бошад хаинаш бо маслиҳат мешавад. Дар ноҳияи ҷинникул, ноҳияи дӯстӣ мошин қарор дорад, 30000 сомонӣ боз арзонтар мешавад. ин ҳамин рақамҳо мегафон шуда, кадоми шумо мехарен, аз ҳамин рақамҳо бештар маълумот шавед. Грузовой газел нав краска кардаги мошинча мегад 100% омада бинен, маромад тамос гирен. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, мошинои советский аст ки ВАЗ 21099 ки мошинои молодежни советский соли 2006 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 инжектора, коробкаш механика, сайсели мушибадрон нахадвай. мошин хай камтар лакаш сӯхтага не ки 100%, 4 та балон мегад 80%, салонш ҳам сӯхтааст, мошин обшим нахадвай ки хеле дасти як одам да гаштесай. инаш ҳам қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки ноҳияи ҷинникул мешавад ва нархша гуфтаанд 10000 сомонӣ. одамони конкретна харидода бо арзонтар ҳам мешавад. якум рақамошон аст мегафон кор мекунад, дуюм рақамошон рақамҳои тисел аст ки инаш ҳам кор мекунад. ҳарду рақамҳо пайсени кор мекунад, одамони харидор мегад тамос гиранд. мошин 2004 сол аст, газ бензин, мотор инжектор 100%. бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен, боз савдо ҳам дорад. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро подлисаш кунед. чӣ реклама ки шумо ҳам дошта бошед, хали мошин, хона, замин, дар WhatsApp имо суратча роя кунед, мо фурӯшда мегузорем. навора то охираш тамошо кунед. кадом мошине ки ба шумо лозима дар комментари нависед, мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, бояд тага аст ки грузовой газел самосвал, мошини боркаш грузовой газел самосвал соли 2006 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. коробкаш механика, сайсели мошин мегад нахаду, краска нав, балоно пачка мегад соҳибшон, салонш ҳам тоза, мошинча мегад обшим нахада будаже худаш боша чапа мекунад, яъне ки дар навор чӣ хел дидесен.
опшин мошинча нахадуб айни сезони амино аст ки барои бор кашидаам. Дастрошро мегад фурӯхта мешавад бо нархи 58000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. 58000 сомонӣ. дӯстони азиз, ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. Кадометон ки мехарен рақамошон аст TCL кор мекунад. Бештар маълумот пурра аз ҳамин рақамошон. Одамоне ки наличи сумкати мегиранд мега бо арзонтарам мешавад. хай чӣ маълумоте ки соҳибшон пешниҳод карда буд мо барои шумо фаҳмондем. Дигар маълумото иловагӣ шуд тариқи телефон худатон мегирен. кадом намуди мошинои боркаш, мошинои майда, хона, замин ки ба шумо лозим ки бошад дар комментария мо нависен. мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда барои шумо видео карда пешкаш мекунем. лайкола обязательно гузорем ва навора подлисаш кунем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон бояд тайга аст ки Daewoo Nexi аст ки светои сафед соли 2006 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотори простой 1.6 литра, коробка механика, сайстани мошин нахаду беҳтарин салон тоза. мошина меган нав ба қарибии мотор кардем 4 та балон мегад пачкай. хоб сайстани мошин мега 100% хай мошин камтар нарӯшка дӯстони азиз кор дошта, яъне ки яхи ҷош краска талаб, яъне як краска кадан накурай. не ки мегад умуман пӯшидагӣ задагӣ надорад. мотор нав кардагӣ балон пачка хадавой дорад, салон тоза, фақат камчине ки як камтар нарӯшка краска расход дорад. агар хоҳем мекунем, нахоҳем намекунем. мошинча дар ноҳияи Шаҳритӯз қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. одамоне ки наличи мегиранд мега арзонтарам метавем. вай на рақамошон рақамои расмӣ аст ки позитсияни кор мекунад. бо дар ин рақама WhatsApp пайваст доранд. дӯстони азиз, маълумотҳои Nexi-ро мо сода карда ба шумо фаҳмодем. кадометон агар харидор ки бошен қатъи соҳибшон тамос гирифта мисол маслиҳат кунен, арзон мешавад. фақат лайкора фаромӯш накунед, гузорен, навора подлисаш кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка Elegance соли 2006 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литра, коробкаш механика, сайстани мошин бадрон нахаду беҳтарин. мошин гази Евро 4 дорад. мошин Elegance. мошин мегад чанд сол пеш мегад ай вагон гирифта тоозира мегад мошин як даст гаштагиай. ягон камбуди, ягон меличовка мегад расход кор надорад. нав хадавой кардагӣ мотор беҳтарин. хоб ва танировка мегад дора мега 7 моҳидга, боз 7 моҳидга ҳуҷҷат. 4 диска 4.80%, салон тоза, люк, магнитофонамаш беҳтарин. мошин мегад мошини шаҳрӣ аст. дӯстон азиз, мошин мегад такси гаштагӣ нест, мошини шаҳрӣ ҳолати беҳтарин мегад як даст гаштага Elegance. дастрошро мегад фурӯхта мешавад бо нархи 42500 сомонӣ, боз арзона мешавад. ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. 42500 сомонӣ марҳамат занг занем. вариантҳои алишам аст. ягон сечкаҳои соли 2000 бошад мегад алиш мекунем, ёки ягон Toyotaҳои Camry то 40-50 сомона бошад мегад, яъне ки ба фикрам солҳои 2005 мегӯянд, чун барои ки нархҳои 2005 ҳамин нархае. хоб дӯстон азиз, хай вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. мошин дар хуҷанд рақамошон TCL марҳамат. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон мошинои советский аст ки ВАЗ 21010 соли 2006-2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегад нахаду. мотор мегад инжектор, газ бензин кор мекунад, монитор, магнитофон ҳама чи дорад. яъне ҳуҷҷатҳои мошин мегад ки бучидага як ҳуҷҷат мекунен. радной краска, салон тоза, дискаваш балоншам ҳолати кория. обши мегад мошинча мегад нахада омада бинен. мошин қарор дорад дар ноҳияи Воседа ва фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ. наличи сум боша мега бо арзонтара мешавад. дӯстони азиз, чӣ маълумоте ки пешкаш накардем, кадоми шумо ки мехарем бештар маълумота аз соҳибашон гирем. ба шумо кадом намуди мошинҳои Тоҷикистон ами дар кор бошад, дар комментария нависед, мо ёфта ба шумо пешкаш мекунем. аз шумо хоҳиш додем ки ҳамин видеои навори моро имконият бошад через программаи VPN ки тамошо кунен, барое ки мода хеле муҳим аст. ва мо дар хизмати шумо реклама мекунем. ягон намуд мошин бошад дар WhatsApp имо рекунем, мо рекламада мегузорем. лайкҳо аз шумо ва видеои нав аз мо. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон бояд тайга аст ки мошинои советский молодёжни ВАЗ
2107. соли барои 6-1988 астае ки бензини холия газ надорад. Авбио мотораш 1.6 литре, коробка механикай, сайстани мошин мегӯяд нахадвае. балон ҳолати кори дай, хай дискаош прастой аз худаш салоншам тозае. мошин мега хелаки дар дасти як одамда гаштагиае. мошинча дӯстони азиз на безеб на зӯйз ҳолати средни нахаду чихеле ки дар навор дидестем ва фурохта мешавад бо нархи 7000 сомоне ки сарошна мега сом наракурае. одамоне ки наличи мегирад мега бо арзонтар ҳам мекунад мега на рақамошон астае ва авилон кор мекунад. дар шаҳри хоҷанди бостонида қарор дорад. 7000 сомонӣ арзон мекунанд. марамат тамос гирем. шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии арзон, мошинҳои қимат, ягон намуд техникаҳо, ягон хона, замин, квартира бошад, марамат роикунем, фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор ҳамқа мошини фурӯшӣ пешкаш накардем то видеои оянда.